салом алейкум бардаро. Мошини аватӣ Mercedes GL. Соли 2012 авиа мотор 3 дизель. ҳуҷҷатҳои таъминофташ моҳи апрел буд мешавад. ҳуҷҷатҳои солнаш камтар дигар шундай. Бардаро бибинед. балонаш дар ҳолати миёна. Бидяхи мошин задни парктроник дорад, задни камера ҳаст. ба устодтон биёем бардаро ба дилпирим мошина бибинед, харидорӣ кинед. ай мо реклама кинед, ай шумо ба уста омада дида санҷида харидан. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. ина бардаро ва дилни салом. Де монитор дора. Обогрев сидений, климат контроль. Ина бардаро ҳолати мошин. Боковой ҷамъ мешавад. Лифт сидения, круиз контроль, липсток, мультирули ду тарафа 149 000 километр. Обогрев сидения, пневмоподвеска. Ина бардаро бибинед. ҳолати далини мошин. Комплектасияш Grand Edition буда. Нархи мошин бардаро 99 000 сомон дигар савдо намешавад. лайкро фаромӯш накунед ва саҳифаи мо обуна шавед.